Барномаи Чашмаи Умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм. Ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ, шогирдони азиз. Саломи гарму ҷӯшони ман аз Самарқанд ба шумоён. Ман ҳозир дар Самарқанд ҳастам, яке аз сарзамини бузургтарин, яке аз мардуми бофарҳангтарин, мардуми таҷрибаи калон доранд ҳама соҳа ба ҳам соҳаи тиҷорат ба ё ҳам соҳаи илм ба ё ҳам таърихи калон доранд. Яке аз сарзамини бақувваттарин миллати хуби тоҷикое ки мо дар ин ҷо бисёр ҳастанд. Хеле ҳамватанони азизу гиромӣ, ин дарс мехоҳам ки гап занам дар бораи донишҷӯён. Мехоҳам ки ин дарс барои фоида биёрад барои именно донишҷӯён, мардуме ки довталаб ҳастанд, мардуме ки донишҷӯ ҳастанд, студентое ки мехоҳанд ки хонанд, абитуриент ҳастанд, барои ҳамонҳо. Ҳамватанони азизу гиромӣ, донишҷӯёни муҳтарам, якчанда маслиҳати хубе ки мехоҳам ки ба шумо диҳам, якчанда маслиҳатҳои хубе ки мехоҳам ки барои шумо фоида орад дар ҳаёту зиндагии шумо. Якум коре ки шумо бояд ҷавонон фаҳмед, ҷавонон дар маяи саратон қабул карда гиред, ин чи аст? Ин оне ки шумо ҳамагӣ, агар ки дута ҳамин ресурс бошад, ресурс гуфта мо чизе мегӯем, ашёи хоми барои муваффақ шудан. Яктаи ҳамин вақт аст, дуюмаш пул ҳаст. Вақту пула ки одам якҷоя истифода кардана ёд гирифт, вақте ки инсон вақт ва пула якҷоя кор фармидана метод, вай албатта муваффақ мешавад. Вақте ки шумо донишҷӯ ҳастед, вақте ки шумо довталаб ҳастед, то есть абитуриент ҳастед, дар ҳамин муддат шумо ба мумкин ки пул бисёр набошад. Не ки шумо чӣ доред? Не ки шумо вақти бисёр доред. Ана ҳамон вақтатон агар ки шумо правильно истифода кардан тоед, дар ҳамин ҷавониятон хеле бисёр ба ояндаи шумо фоидаи калон мерасонад. Вақте ки шумо ҳамин вақтатонро дар ҷавониятон, агар ки ҳамин як соат ё ки як рӯз бекор гузаронидед, вақте ки шумо аз паси мақсадатон нарафта, аз паси орзуҳотон нарафта, ҳамин як соат, як соат ҳар рӯз бекор вақтатонро гузарондан гирифтед, ин чи дар оянда дар ҳаёти шумо сахт мушкилӣ мебиёрад. Дар ҷавонӣ бояд ки шахсият созед, бояд ки як фундаменти бақувват созед, пойгаҳи бақувват созед. Анамун пойгаҳ барои сохтан вақтатона куҷое ба ки шумо истифода мебаред, вақтатона куҷое ба ки шумо сарф мекунед, ҳавай нишондоди оне аст ки шумо ҳамина сохтан тавонисту ё не. Барое ки 20 соли ояндаи худатона бинед, барое ки 20 соли ояндаи шумо фаҳмед ки ҳамин 20 соли оянда чӣ хел зиндагӣ мебарам ман, шумо бояд ки ҳозира рафтори имрӯзатона нигоҳ кунед. Рафтори имрӯзаи шумо, тарзи зиндагии имрӯзаи шумо, кору боре ки имрӯз шумо мекунед, ҳамин нишонаи он аст ки шумо баъд аз 20 сол чӣ хел зиндагӣ мекунед. Агар ки шумо имрӯз ҳар рӯз як соат, ду соат спорт ба машғул бошед, баъд аз 20 сол мумкин ки шумо спортсмени хуб шавед. Агар ки имрӯз шумо як соат, ду соат болои худатон кор карда истода бошед, илмҳои нав омӯхта истода бошед, забонҳо омӯхта истода бошед, ин маълум аст ки баъд аз 20 сол шумо чӣ хел зиндагӣ мекунед. Агар ки шумо имрӯз аз болои худатон як соат, ду соат кор кунед, музыка омӯзед, чӣ хел кадом инструмент ба кор кардан, ё ки рассоме ба, ё ки инженере ба, ё ки финансисте ба, ё ки любой кори дунё ба, баъд аз 20 сол маълум аст ки шумо ҳамон соҳа ба муваффақ мешавед. Ин гуфтагии ман чи аст? Шумо вақтатона куҷо ба сарф кардаистед берун аз дарси мактабиятон. Берун аз дарси мактабиятон вақте ки худатон ба мемонад, ҳамон вақта куҷо ба сарф карда истодед. Ана ҳамон нишонаи баъд аз 20 сол ҳаёти шумо аст. Вақти мактабия шумо маҷбуран дарс ба мегузаронед. Мо ин чиза медонем. Вақти мактабия шумо аз сабабе ки падару модар талаб мекунад, мактаб талаб мекунад, шумо аз маҷбурия ва фақат дарс ба мегузаронед, мо ин чиза медонем. Не ки вақте ки берун аз мактаба чӣ ба сарф карда истодед, ин ҳамон ин фундамент ина шумо аз куҷо мегиред? Аз рӯи фаҳмиши худатон, аз рӯи мышление худатон. Одам фаҳмишаш чӣ ба мерасад, вақташа ҳамон ҷо ба сарф мекунад. Барои ҳамон шумо бояд ки аввал чизе ки ҳамина фаҳмед, Хоҳӣ, ки ояндата бинӣ, ки баъд аз 20 сол умрат чӣ хел мегузарад, бин, ки ҳамин рӯз дар даври ҷавоният вақтата чӣ ба сарф карда истодӣ. Вақте ки ман мебинам, ки ҷавоно вақташа бисёртар хоб мерад, таи одеял ба мегузаронад, ё ки бисёртар Ютуб ба шиста кино тамошо мекунад, ё ки бисёртар соцсети ба шиста суҳбатҳои нодаркорӣ ба, критикаҳои нодаркорӣ ба, як чизҳое ба, ки вақташа гурзонда истодааст, ки ҳамин чизҳо вай ба ягон фоида намебиёрад дар оянда, не ки зарар точно мебиёрад. Мумкин, ки шумо ина ҳозир ҳис намекунед, не ки дар оянда баъд мефаҳмед. Ман куҷо ин чиза медонам? Вақте ки мактаби миёна мехондем, мо ҳамин ҳамсинфҳои ман дар зимистон бисёраш яхмолакбозӣ мекард. Бисёр ҳамсинфҳои ман яхмолакбозӣ мекарданд. Дар ҳамин кӯҳистон об ба сар медодану дар як дараи овул мерафтаги ҷо, ҳамон ҷо об ба сар медодан, об ях мешуд роҳ, ҳамон роҳ ба яхмолакбозӣ карда мегаштанд. Мо ба он хел кӯҳистон ба мана ин хел санкаю лижа, ин хеле гапо набуд, кардон буду лижаошону ё ки слалому, мана ҳамин хел чизҳо. Тобистон ба бошад, доимо футболбозӣ карда мегаштанд кӯчаба бисёраш. Тобистон ба бошад, бисёраш ҳамин площадки мактабба берун аз дарси мактабӣ ҳар бегоҳ футбол ё волейбол, ман ҳамин хеле буд. Ман вақт надоштам, ки ҳамин кора кунам. Ҳамин агар ки як маҳ ба ягон бор ман агар пеши ҳамоно местодам, ҳама ҳамсинфон қатъи, уже бела кори калон буди. Ман ба вақтам набуд. Чӣ ба вақт набуд? Чӣ ки ҳам мактаб мехондем, аълочӣ хондан дар кор буд, ман мақсад доштам, ки аълочӣ тамом мекунам. Дуюмаш ин ки вақте холӣ набуд, аз сабабе ки ҳамин зиндагӣ ба сари ман буд, огорода дидан дар кор буд. Тобистон ба кори огород, барои ҳезум, барои алаф, барои чӣ мерафтем кӯҳистон ба, аз паси гову мол. Аз зимистон ба бошад, гову мола хӯрок додан дар кор ва таи поша тоза кардан дар кор, хӯрокаша задан дар кор. Ман ҳамин баъд ман дополнительно бисёр китоб мехондам. Ҳамин библиотекаи мактабия аз чор як қисмаша ман хондагӣ дар мактаб меёна. Бисёртар ман классикоа меомӯхтам, бисёртар классико ман ба ёрдам кардагӣ, Ҳофизу, Хайёму, дигару дигаро, Саидои Насафию, Абдураҳмони Ҷомию, ҳами ҳамина ман бисёр хондагӣ. Классикои худомо, классикои русо, Толстой, дигар дигар, Достоевский, Максим Горький, ҳами ҳамина ман бисёрша хондагӣ мактаби миёна ба. Ман барои чи ин гапҳоя гуфта истодиам? Вақт шумо ки студент бошед, шумо ки донишҷӯ бошед ё ки абитуриент бошед, довталаб бошед, шумо бояд ин чиза фаҳмед. Ана бисёр одамо мегӯяд, ки вақт намеёбам, вақтам намерасад. Ин гап дурӯғ аст, бачаҳо, ин гап дурӯғ аст. Ҳаёти одам проходимость, мо проходимость мегӯем, ҳамин як чӣ гум, дальний производственный моменташ, истеҳсол мешудаги вақтатон, ҳамин эффективно 24 соат аст. Ин ранги труба. Труба бинед, ҳамин як хел об мегузарад ку труба ба. Ҳамин ҳаёти одамам фақат ҳамин 24 соат проходимость дорад. Мумкин пушта нигоҳ кунед, ага мумкин 20 соли умртон гузаштагӣ аст, ё 22 сол, ё 18 сол, ё 15 сол, намедонам чанд сол. Лекин ин байн ба ҳама ҳар рӯза, ҳар рӯза настоящее время нигоҳ кунед. Умри гузаштагитон — это прошлое, умри гузашта. Ана умри ҳозиратун, настоящетун, ин ҳама вақт 24 соат қати мегузарад. Календарный год 24 соат қати ҳар рӯз гузашта истодааст. А оянда умратун мумкин 50 сол аст, 100 сол аст, 70 сол аст, мо вай намедонем. Ина фақат Худованд медонад. Мо умри гузаштатон намедонем, умри ҳозиратон намедонем, настоящий. Неки медонем, ки вай ҳама вақт 24 соат мегузарад. Ана вақте ки одамо мегӯяд, ки ман вақт надорам, ин гап дурӯғ аст. Чӣ ба дурӯғ аст? Чӣ ба ки одамо намефаҳмад, ки умри ҳамин настоящиш ҳама вақт 24 соат гузашта истодааст. Шумо 10-солагитон баам 24 соат вақт доштед як сутка ба, 20-солагитон баам 24 соат вақт доред як сутка ба, 50-солагитон баам 24 соат вақт доред як сутка ба. Ягон одам аз 24 соат вақт зиёд надорад ё кам надорад, ҳамон як хел. Ин мазмуни оне дорад, ки вақте ки шумо ягон чи ба успеть намекунед, мегӯяд, ки вақтам намерасад ё успеть накарданам, ин мазмуни оне дорад, ки шумо ҳамин системаи важноста нафаҳмидааст, приоритета нафаҳмиданед, чӣ заруртар аст, чӣ фоиданоктар аст, чӣ муҳимтар аст, чӣ волотар аст, ҳавая шумо фарқияташа ҳис накарданед. Барои ҳамон шумо бояд, ки ҳамон 24 соат ба худатон ҷо кунед ҳамон корое, ки ояндаи ҳаёти шумо месозад. Аввал ҳамон корро ҷо кардан дар кор. Мумкин моментально ё ки сразу вай ба натиҷаша наметояд дидан, не ки дар оянда ҳаёти шумо ҳаё месозад. Барои ҳамон вақт аввал ҳамин чизҳо ба ҷудо кунед: барои шахсияти худа сохтан, барои мутахассиси бақувват шудан, барои номи худа сохтан, барои обрӯи худа сохтан, барои саломатии худа нигаҳ доштан, барои нақшаи ҳаётии худа сохтан. Аввал ба ҳамин чизҳо ба вақт сарф кардан дар кор. Баъд, вақте ки холигитун монд, дигар чизҳои дигару дигар чизҳо. Баъд дигар вақта кор ба сарф кардан дар кор. Як қисмаша коре, ки ҳамин рӯз кор кардан дар кор, ки вай шумо ба натиҷа тиҳаду ҳамин рӯз зиндагитон гузарад. Не ки вақти асосӣ дар ҷои якум монед ҳамон чизе, ки шахсияти шумо месозад как личность, шахсияти шумо ҳамчун мутахассис, ҳамчун профессионал дар ҷои якум монед. Барои ҳамон, вақте ки баъзе одамо мегӯяд, ки вақт надорам, ин гап дурӯғ аст. Якумин чизе, ки мехостам, ки ҳамчун донишҷӯ шумо фаҳмед, именно ҳамин, ки ҳаёти гузаштаи шумо чанд сола, шумо медонед, ҳаёти настоящий шумо ҳар рӯз 24 соат мегузарад. Барои ҳамон, агар ки шумо гумон кунед, ки ман баъдтатар вақти холӣ ёбам ё ки баъдтатар дастам холӣ шад, мекунам фалон кора, ин кор кори хато ҳаст. Шумо ҳамин рӯз сар карда бояд, ки ҳамин 24 соата самаранок истифода бурдана ёд гиред, ки худатон шахси эффектив нешед. Нигоҳ кунед, баъзе одамо 70 сол умр дидагиай, не ки ҳаёташ ба муваффақ шудагӣ нест. Баъзео 90 сол, не ки ягон кор кардагӣ нест. Баъзе одамо 30 сол, не ки дунё мешиносаташ. Брюс Ли бинед, 33 сибами ҳами хеле ба буромад Брюс Ли, тамом дунё мешиносаташ, дуруст ме? Бисёр учёный олимоя бинед, бисёр бисёр героя бинед, тамоми дунё ба ҳамаш ҳамин хел 30 сол, 50 сол умр дидагӣ ҳастанд, не ки ё 70 сол, не ки дар ҳамин 50 сол, 70 сол дунё ба як дигаргунӣ овардагӣ ҳастанд. Нигоҳ кунед, я баъзе вақт як китоб одама дига мекунад, баъзе вақт як маслиҳату ҳаёти одама дига мекунад, не ки баъзе вақт як одам дунёя дигар мекунад, якта ҳаёт дунёя дигар мекунад. Мумкин ҳамон одам шумо бошед. Барои ҳамон, донишҷӯёни азиз, довталабони азиз, нағз диққат кунед гуфтагим ба шумо. Ҳамин вақте ки стратегияи шумо мана ин хел баланд. Дуюм чизе, ки мехоҳам, ки ёд гиред: стратегияи шумо бояд мана ин хел бошад. Аз 15 сола то 25 солагитона ё то 20, бисту ҳамитона максимум омӯзед, илм гиред. Аз 25 то 30 хатоя бисёр кунед, ҳеҷ гап не, ошибка м кунед, кардан гиред, хатоям кунед, кардан гиред, таҷриба гиред, кардан гиред, ҳеҷ гап не, зато ёд мегиред. Ҳамон хатоиҳо дар корай, ҳамон хатоиҳоам лозим аст, чунки ҳамон хатоям зинапоя мешавад, барое ки шумо муваффақ шавед. Ҳеҷ гап не, таҷриба кардан гиред. Аз 30 солагӣ болотон, 30 солагӣ ба ки омадед, шумо бояд ки як сильный муваффақ одама ёфта, қабаташ ба кор кунед, лидера выбирать кунед. Як лидера выбирать кунед, ки қабати ава ҳамчун устозатон шавад. Ҳамона аз 30 солагӣ то 40 солагитона максимально даромад созед, бизнес созед, даромад созед, муваффақ шавед. Шумо бояд ки даромад созед аз 30 солагӣ то 40 солагитона. Уже шумо 40 ба ки буромадед, фарзандотон 15 сола, 10 сола, 5 сола, мана ин хел мешавад. Анамо соли ман ба ки буромадед, уже шумо даромад доред, ки анамо фарзанда илми хуб тиҳед, даромад доред, ки уже, гӯем, дунёя нишон тиҳед, шароит доред. Ман ҳамин хел кардам. Ин стратегия ман вақташ ба худам ба карда будам, результат дод. Барои ҳамон ман таҷрибаи худама маслиҳат дода истодиам. Аз 40 солагӣ то 50 солагитона максимум фарзандҳо ба вложить кунед, ки фарзандҳотона дунё нишон тиҳед, илми хуб тиҳед, беҳтарин илм тиҳед. Воба ин беҳад зарур. Дастатон дарозтар шаваду даромадатон зиёдтатар бошад. Ҳамин муддат ба аз 40 солагӣ, 50 солагӣ ягон ҷо наравед дигар. Аз ин кор он кора кунам, аввай кор ин кора кунам карда нагардед, ки вақт камай. Шумо ҳамон чизе, ки нағз ёд гирифтед, ҳамон чизе, ки аз 25 то 30 таҷриба кардеду аз 30 то 50 омӯхтед назди ягон сильный устоз ба, сильный лидер ба, ҳамона максимально тараққӣ дода, пеш ба бурдан гиред. То есть аз 40 то 50 солагитона максимально шумо бояд ки худатона инкишоф диҳеду мировой шавед. Аз як кор дига, кори дига ман нагузаред, ки вақт намерасад, успеть намекунед. Аз 50 солагӣ ба ҳам параллельно аз 40 то 50 фарзандҳо нағзтар вложить кунед фарзандҳотон ба. Аз 50 то 60 кори ҷамъият ба тиҳед, кори давлат ба, кори ҷамъият ба, социальный одам шед, халқ ба хизмат кунед максимально. Чунки уже фарзандҳотона дунё нишон додед, илм ба ва уже более самостоятельный шудан, худатон уже состоятельный ҳастед, ҳаме чи ҳай, худо ба шукр. Фикри халқа кунед, фикри Худованд ба хизмат кунед, ин кора кунед. Аба 60 боло аз барои худатон зиндагӣ кунед. Гардед дунё ба барои худатон зиндагӣ кунед аз 60 боло. Небераҳо ба ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. Аз ёшитон ҳамин хел схема худатон ма каллатон ма ҷо кунед. Ҳамин чи ман ба сахт ёрдам ка вақташ ба. Бо мегум дальше. Профессионале ба қувва шудан дар кор. Беҳад зарур. Сеюмин чизе ки шумо бояд кунед. Вақте ки выбор профессия мекунед, агар шумо довталаб бошеду выбор ҳамон мутахассиси хуб шудан мехоҳеду ҳамон выбор профессия мекунед, то есть интихоби касб мекунед, ҳамон касбе интихоб кунед, ки дар оянда шумо ба ёрдам кунад чӣ хел инсон будану чӣ хел зиндагӣ кардана. Чӣ хеле ки шумо зиндагӣ орзу доред, ки ҳамин касбатон ҳамон зиндагия шумо ба таъмин кардан тавонад. Ба фикри падару модар, ба фикри тағои амак наравед. Падару модар бисёр мегӯн мо ба ки бача, ман духтур шудан мехостам, натоистам, туя духтур мекунам. Писарам, духтарам, ман актёр шудан мехостам, актриса, мехоҳам, ки ту актриса шӣ. Ман мехоҳам, ки ман журналист будам мехостам, нашуд, мехоҳам, ки ту журналист шавӣ. Общем, ман ҳамин хел. То есть падару модар орзуҳое ки худошон амалӣ кардан натавонистанд, ҳавая ману шумо ба майни сарамо ба гуфта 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 ҷо мекунанд. Худованд мо ба дигар ҳунара додагӣ, не ки падару модар дигар чиза мо направление метиҳад. Барои ҳамон ман намегӯям, ки сухани падару модара нагиред. Ман мехоҳам, ки шумо Худованд таланте додагӣ, Худованд ҳунаре додагӣ, худотон ҳава ёфта кор кунед. Чунки Худованд шумо барои ҳамон кор сохтагӣ, барои ҳамон шумо ҳамон соҳа анализ карда буреду, ҳамон мактаби миёна ба кадом предметҳо шумо ба осон аз худ карда мешавад, то есть легко даётся вам. Кадом предметҳо, математика ме, физика ме, мана кадомаш, ҳамон чиз аст, адабиёт аст ме, шумо диданатон дар кор, кадом предметҳо, кадом фанҳо шумо ба осон дода мешавад, шумо ба шумо азоб намекашед, худотонро маҷбур намекунед, шумо ба осон ҳавая аз худ кардан. Ҳамон направление ва мумкин ки шумо ба Худованд талант додагӣ бошад. Хай, онҷа ёбед, дута китоби мана хонед, «Мой гениальный ребёнок», русиш ба, тоҷикиш ба чӣ мешавад? «Кӯдаки нобиғаи ман». Ёфта хонетон. Дуюм китоби ман «Как найти свою сильную сторону». Ин дута китоби ёфта хонетон, чӣ хел Худованд таланта додагия ёфта омӯзед, ҳамон направление ба профессия выбор кунед, ҳамон направление хонед. Значит, ман чӣ гуфта гап? Шумо бояд ки дигарро копировать накунед. Ҳамон мутахассисе шавед, ки чӣ хел зиндагӣ кардан мехоҳед, ҳамин илматону ҳамин ҳунаратон шумо ба ёрдам кунад, ҳамон хел зиндагия созед худатон ба фарзандҳотон ба. Сеюм, бо ҳамин чи ба як чиз дига гуфтани ҳастам, ки ҳамон направление выбрать кунед, интихоб кунед, ки оянда барои халқу барои ватану барои одамизод чӣ хизмат кардани ҳастед, ҳамин соҳатон, ҳамин мутахассис шудагитон шумо ба ҳавай сабаб шавад, ки ҳамин кора кардан тонед. Ман психолог шудам ё ки бизнес менеҷер, то есть бизнес наставник шудам, чиба ки ҳамин чи ман ба ҳамон соҳае ки орзу дораму вай ман ба ёрдам карда истодай. Чӣ хеле ки мехостам, ки дунё гардам, ман гашта истодам. Ҳамон профессия ман ба ёрдам кардан ҳамон чиба. Чӣ хеле ки мехостам, ки халқам ба хизмат кунам, ман карда истодям. Чӣ хеле ки мехостам, ки мисол як сабаби муваффақ шудани дигарро бошад, ман ҳамон кора карда истодям. Барои ҳамон профессия выбор кунед, ки дар оянда чӣ хизмат карданӣ ҳастед шумо халқ ба ё ватан ба ё дигар Худованд ба, ҳамон чиз сабаб шавад, ҳамон профессия шумо сабаб шавад. Профессия ҳам ту выбрать накунед танҳо барое ки даромад тиҳад, ки зиндагим гузарад, даромад тиҳад, ки просто фарзандҳом гушна намонанд. Профессия танҳо барои ин выбрать кардан мумкин не. Бояд ки профессия шумо выбрать кунед, ки шумо ҳаёт ба реализованный одам шудан тавонед, то есть одами мукаммал, инсони комил шудан, инсони чӣ гум, тараққӣ карда, инсони ҷаҳонгир шудан ба ҳамон профессия шумо ёрдам кунад, ҳамон касби шумо. Ин сеюм чизе ки мехоҳам гум шумо ба донишҷӯён. Чорум чизе ки мехоҳам шумо багӯям: ҳамон направление ки выбор кардед, фаҳмидед, ки ҳамин направление шумо ба ёрдам мекунад дунёгир будан ба, муваффақ шудан ба, ҳамон соҳа ба устоза ёбед. Ҳамон соҳа ба устоза ёбед, ки ҳамон соҳа ба Уже муваффақ аст, уже дунёгир аст, уже натиҷаҳои калон додагиай. Ҳамон соҳа ба устоза ёбед. Шумо ба устоз дар кор. Хотиратон ма дошта истед: у каждого героя есть наставник, у каждого чемпиона есть тренер. Диққат кардистед? Ҳар як одаме, ки герой шудагиай, герой, кадом инсоне, ки ҳамин герой ай, вай, намедонам, ҷаҳонгир аст, известный ай, вай албатта устоз дорад. Ягон одам ҳамту худаш герой намешавад. Кадом спортсмене, ки дунё ба чемпиони дунёӣ шудагӣ аст, вай тренер дорад. Ман ягон спортсмена надидам, ки бе тренер дунёгир шудагӣ бошад, чемпион шудагӣ бошад. Агар шумо хоҳед, ки чемпион шавед, шумо баам тренер дар кор, устоз дар кор. Барои ҳамон, вақте ки ҳамон направление выбор кардед, устоз ёбед. Ин чӣ гуфта гап? Вақте ки шумо студентету хонданед мактабба, вузба, берун аз дарси мактабӣ, берун аз дарси ҳамон вуз, то есть мактаби олӣ, шумо бояд ки албатта дополнительный урокҳо гиред аз ҳамон устозатон. Худатонро тайёр кунед, бояд таҷрибаи бисёр гиред. Хонда, қати вай кор кардан гиред, хонда, қати вай кор кардан гиред, таҷриба бисёр кунед, саволу ҷавобо бисёр кунед, рафта кор кунед, ҳамкорӣ бисёр кунед, баъд коратон хеле пеш мебуравад. Ин чорум чизе, ки бояд шумо кунед. Значит, чорум чиз гуфтам ман шумо ба: устоза ёбед. Фаҳмида гиред, ки у каждого героя есть наставник, у каждого чемпиона есть тренер. Бе устоз шумо пеш намеред. А хотиратон, пир доштанатон дар кор, пир беҳад зарур. Панҷум чизе, ки мехоҳам гум: агар ки шумо дидед, ки лаёқататон хуб аст, шумо дидед, ки ҳамон чи ба талаботатон, ҳунаратон хуб аст, сарфи назар падару модар пул доранд ё не, сарфи назар шароит дорад ё не, мақсад гузоред, ки за граница хонед. Мақсад гузоред, ки давлатҳои хориҷӣ рафта мехонам. Шумо ман ба ҳам шароит набуд, ман ба ҳеҷ ки як таксума надодай. Мақсад гузоред, ки агар ки шумо ҳис мекунед, ки худатон ба талантай, ҳис мекунед, ки Худованд шумо ба ҳамин хел қудрат додагиай, фаҳмиш додагиай, илм додагиай, наистед, ягон майда наистед. Гапи мана дуруст фаҳмед. Рафта обязательно за граница хонед. Пул бояд сабабе нашад, ки шумо аз бепулия ҳаёти дигарро интихоб кунед. Не, мумкин не. Пул бояд сабабе нашавад, ки шумо аз бепулия ягон кори дига баравед. Ҳеҷ мумкин не. Ман пул нест, барои ҳамон хондана партофтам, пул нест, ман фалон ҷо рафта кунам. Не, ин хеле мумкин не. Шумо бояд ки, агар ки дидед, ки ҳамин ҳунартон ҳасту чи ҳаст, ният кардан гиред. Қуввати одам нияташ ба. Ният кардан гиред, Худованд шароити шумо ба тайёр кардан мегирад. Одаме, ки илм ба талаб кунад, нияти пок дошта буд, муроҷиат кунад Парвардигор ба, гуд: «Худоё, Худовандо, ман ба ту ҳамин ҳаваса додӣ дар дилам, ҳамин ҳунара додӣ дар дастам, ҳамин шавқа додӣ, ман мехоҳам, ки ҳамин илма халқу Худованд ба ободии мардум истифода барам. Ман ба роҳбарӣ кун касбу кори ман, ба ман ба сабабгор шав, ман ба як шароите, ки ҳамин илма ба пеш тараққӣ додан том, пеш ба бурдан том». Бовар кунед, сахт муроҷиат кунед, ага шумо мебинед, ки Худованд як шароите месозад, ки одаме пайдо мешавад, ки шумо дастгирӣ мекунад, устозӣ мекунад, як совет метиҳад, маслиҳат метиҳад, шароит пайдо мешавад. Мумкин ки шумо пул кор мекунед, худотон пули худатон қад рафта мехонед. Ҳамин чизҳо мешавад. Шумо инҷо бовар карданатон дар кор, барои ояндаи худа сохтан худ ҳаракат кардан дар кор. Ман ҳамин хел кардаги. Вақташ ба вақте ки фаҳмидам, ки ман бояд хонам, ман бояд ки талантливый бошам, пул набуд, шароит набуд. Ну что, ну что, пул нест, калла ҳаст ку оха, орзу ҳаст, майни сар ҳаст, фаҳмиш ҳаст, меҳнат кардан метоӣ, вперёд, ба пеш, тамом. Ин панҷум чизе, ки мехоҳам, ки фаҳмед. Шашум чӣ? Вақте ки хонда тамом кардед, дар давлатҳои бегона таҷрибаи корӣ кунед, таҷрибаи ҳамун ҷо гиред. Таҷриба унҷо унова хеле пешрафтаги давлатҳо ҳастанд ва дар соҳаи тиб, дар соҳаи маориф, дар соҳаи инженерия, дар соҳаи энергетика, дар соҳаи IT технология, дар тамоми соҳаҳо. Шумо бояд ки таҷрибаи кория ҳамун ҷо багиред. Структурное мышление бояд ёд гиред, системно кор кардана ёд гиред, творческий мышлениятона зиёд кардана бояд ёд гиред. Таҷриба ба таҷриба хатти кор кунед, кор кунед, компанияҳои беҳтарин ба рафта кор кунед. Маслиҳати ман шумо ба ин: 3 сол, 5 сол, 7 сол кор кунед. Баъд як қисматон. Ин шашум чизе, ки мехоҳам шумо багӯм. Шашум чизе, ки мехоҳам шумо багӯм, шашум хондан буд. Ҳафтум чизе, ки мехоҳам шумо гӯм, таҷриба ҳамон ҷо багиред. Давлатҳои заграница, давлати пешрафта таҷриба гиред. Ҳафтум чизе, ки мехоҳам гӯм, ҳаштум чизе, ки мехоҳам гӯм шумо, вақте ки ҳамон ҷо хондед, ақаллан панҷта фарзанди тоҷика дастгирӣ кунед, ки ранги шумо рафта хонад. Ҳаштум чизе, ки мехоҳам шумо багӯм, ақаллан панҷта миллати мо ба хизмат кунед. Панҷта бача, шумо духтури беҳтар шудед, ҳамон ҷо ба таҷриба гирифтед, панҷта духтура омада аз дарони ҳамин талабаҳои, студентою талабаҳои мактабу ҳамино санҷиш гурзунда, ҳамаша не, ҳамаша не, панҷта фаҳмиш доштагиш ба пример шавед, худатон намуна шавед, таҷрибаи кортона нишон диҳед. Гӯед, ки ту духтури беҳтарин шуданӣ бошӣ, мана ман ту ба дастгирӣ мекунам, мана аз ҳамин пайраҳаи ман рафтагия ту рафтанги. Иноа тарбия карда, аста аста бурда, роҳ нишон дода карда хононед. Ақаллан панҷ каса хононед, сабабгори дигаргунии ҳаёти панҷ инсон шавед. Ин беҳад зарур. Ақалла ҳамин кора кунед. Агар ки ҳар як фарзанди тоҷике, ки имрӯз муваффақ аст, як кас соҳаи савдоба, як кас соҳаи тибба, як кас соҳаи киноба, як кас соҳаи китобнависиба, як кас соҳаи инженериба, як кас соҳаи технологияба, як кас дигар соҳаи продажаба, як кас соҳаи маркетингба, панҷта фарзанди тоҷика тарбия кунад, як даҳсола ба Тоҷикистон гулгулфишон мешавад. Ки ободӣ мекунад Тоҷикистонба? Кадр, мутахассис лозим, мутахассиси хуб лозим. Ин ҳаштумин коре, ки бояд ки ҳар як ману шумо ҳамчун қарзи ватандорӣ, қарзи миллат, қарзи ҳамин пеши шири модари хурдагӣ мо бояд ки мо ҳамон қарза бояд ки одам адо кунад. Агар не, чӣ хел мемуред, мебуравед шумо? Чӣ хел шумо, намефаҳмам, баъзе мардума намефаҳмам, ки чӣ хел шумо дар дигар давлатҳои пешқадам зиндагии хуб, шароити хуб зиндагӣ доред, не ки медонед, ки ҷиянату, хоҳарату, додарат азоб ба зиндагӣ дорад. Ҳамон нона гулии баъзе одамо чӣ хел мегузаранд, ман намефаҳмам. Барои ҳамон ману шумо ҳамамо ҳамин қарзи ватандорию миллатдорӣ ма кардам дар хай малаш бегуна ба намехоҳӣ кардан, ақаллан авлоди худат бакун, хешу табори худат бакун, ҳам деҳаҳои худат бакун. Майлаш бегуна ба намехоҳӣ кардан, ақаллан ҳамин кора карданат дар кор. Ман донишҷӯна шумо мехоҳам, ки ман дидед, шахсҳои вай ба муроҷиат накардам, одаме, ки уже муваффақан ё куҷоба, чиба ки ман як сол аст гуфтанам мардуми муваффақ ба, ки омада Тоҷикистон ба як чӣ кун, ақаллан дута дарахт шинон ё ки як корхона соз. Баъзеш мефаҳмам, баъзеш намефаҳмам, не ки ман кардам мегирам. Не ки шумо, ки донишҷӯ ҳастед, ҳамин хел орзу кунед. Вақте ки мо ҳама мо ҳамин хел орзу кардем, аста аста ояндаи ватанамо бовар кардем, мо ва сохтан мегирем, ватанамо месозем, аста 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 миллатамо месозем, кам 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 кам. Бо ҳаштум, ин нуҳум чизе, ки бояд шумо кунед. Нуҳум чизе, ки як қисматон, вақте ки шумо ҷотон ба бурда, чорта панҷ каса ҷо кардед ва ё хондана сар кард, баъд гашта биёеду ватан ба хизмат кардана сар кунед. Ин беҳад зарурай. Як қисматон духтур шудед, омада, значит, клиникаҳои хуб кор кунед дар ҳамин Тоҷикистонам. Ақаллан як мисол оператсияҳои хуб омада кор кунед. Ақаллан мисол муаллими хуб шудед, биед, ақаллан ҳамон онлайн дарс диҳед мардуми худомо ба. Ақаллан инженери хуб шудед, омада проектҳои хуб кунед дар ҳамин ватани худомо. Ин беҳад зарурай. Манам якта як образование, ман дип академия ман тамом кардаги, як образование, дипломная работа, медонед, чизе навистаги будам ман? Вақте ки дипломная работа навистан дар кор, ман сахт диққат карда, фикр карда баромадам, ки чӣ хел нависам, ки ҳамин коре, ки дипломная работа мекунам, ҳамина ман дар оянда истифода бурдан том. Дипломная работа ман навистаги будам: водные ресурсы, запасы, возможности, весь Среднеазийский регион. То есть ман медонам, ки Тоҷикистон ҳама як чизи потенсиали беҳтарини мо ин об, обай. Барои ҳамон весь дипломная работа ман вокруг ҳамин кардам. 6 моҳ ҳава ба кор кардам, зато ман детально ҳаме чизе медонам, ки Средняя Азия ба куҷо ба кадом проблема, кадом об, водный запас ай, запаси об чӣ хелай, кадом ГЭСҳоя кардан выгодный, кадомаша кардан мумкин не, куҷо ба об нарасидана сельское хозяйство, куҷо ба чӣ шуда истодааст, кадом нуқта. Чунки ҳамон дипломная работа всё равно кардан дар кор буд ко охе. Ман лучше ҳавая мекунам, ки камакак фоида расад халқам ба. Шумоям ки рафтеду ҳамон инженерӣ ба хонед, ага ҳамон гиред як соҳаое, мана мисол, як соҳая гиред, ҳамин Тоҷикистони худамон чӣ кор кардан мешавад, як деҳа ба об бироред, як ҷо ба роҳ кунед, як ҷо ба ягон чизи технология нақс месохтагӣ, мисол, заводҳои хуб. Ҳамон дипломная работое, ки дар ҳамон давлатҳо мекунед, ҳамин кора кунед. Аз ватани худамон ба як гирифта, як вая, як направление омӯхта, дипломная работа ба ҳавая кунед. Вақте ки шумо ҳавая дипломная работатон ба карда буромадед, як 50%, 70% уже шумо информатсия ҷамъ мекунед. Дарони дилатон ба ҳамин орзу мешинад. Вақте ки шумо ҳамин кора кардед, дар дили дилатон ҳамин орзу мешинад. Ба як рӯз на як рӯз, вақте ки анча синну солтон ки рафту, фаҳмишатон дигар шуд ва шароитон пайдо шуд, гашта омада, ҳавая дар ҳамин ватан аста аста амалӣ кардан метоед. Як рӯз на як рӯз, иншоалло. Мана мебинед, ки Худованд шумо ба саломатӣ метиҳад, шароит метиҳад, як одамои хубо шинос карда метиҳад. Вақте ки нияти нек бошад, мешавад, ҳамин чӣ мешавад. Бачаҳо, духтур бошедам, ҳамин соҳа ба направление кунед, ки мисол, якта реабилитационный центри хуб кушам дар Тоҷикистон, дар ватанам, фалон фалон кора кунам, ага фалон чӣ мешавад. Ё ки манам хел ки, мисол, манам пересадка почек, мана ин ҳозир ҷигарҳои, касалиҳои ҷигару ман дигар ҷо давлатҳо ба нараванд. Соҳаи илм ба бисёр кор кунед, соҳаи илм ба, ихтироъкорӣ ба, ихтироъкорӣ, соҳаи сельский хозяйство, хоҷагии деҳқонӣ ба, мисол, кишоварзӣ ба, ки чӣ хел кунем, ки ҳамин мардуми мо ҳамон меҳнате, ки мекунад, ҳамон меҳнате кардагиш маҳсулот созем, технологияи бақувват шавед. Коркарди, мисол, мева ба, коркарди сабзавот ба, коркарди вай ба, пахта ба, коркарди як чизе ёбед ки, як чизе ёбед ки, мана мисол, агар соҳаи илм ба кор мекардагӣ бошед, як чизе ёбед, ки ҳамин максимум массава халқи мо ба ҷои кор шавад. Мана мисол, дар давраҳои союз, дар давраҳои союз, ҳамин союз омӯхта омӯхта менталитету климати мо омӯхтагӣ будаст, я нағз омӯхта кардагӣ. Нигоҳ кунед, дар районҷоҳо пахта буд, пахта, пахта. Ҳамин шароити мардуми мо нағз бардошт. Аз солҳои 50 то 80-а бинед, ага то 85, то 90-а пахта хеле шароит, аз 45, 50, вақте ки ҳамон ваё буданд ку охе, ҳамин ман ҳамин заминои шаҳри Тӯзу, Зафарободу, ман ҳамино агар диққат карда бинед, ҳамин замино, мисол, Бӯстон, Мастчою Наву, ман ҳамин Ашту, ман ҳамин заминои тарафҳои ҳамин бисёр ҷоҳое нигоҳ кунед, Калхозободу, ман ҳамино бинед, ҳамин замино вақташ баъд аз Ҷанги Дуюми ҷаҳон обод кардан, ҳамон ва ё заложникҳое ва ё овардану ҳами ҳамин чизо обод кардан, лесополосаҳо шинонда, трубаҳо карда, ҳамино обод кардан, аста пахта шинондан. Пахта, даромади пахта бардошт шароити зиндагии ҳамин мардума. Деҳқон мерафт, кор мекард замин баю, ҳосила ҷамъ карда медод, медод, сразу пулаша мегирифт. Ҳамин хел буд. Резко шароити зиндагии мардума пеш ба буровард. Дигар ҷоҳои дигарша бинед, кӯҳистоно ба табак буд, табак шароити мардуми кӯҳистона пеш бурд. Агар шумо олим шеду, ҳамин соҳаҳо ба як чизе ёбед, ки мана мисол, Хитоя бамбук як гала пеш бибурд, мана баъзе давлатҳоя бинед, биринҷ, рис пеш бибурд, мана баъзе давлатҳоя чой, Шри-Ланка мисол, чой, ҳамин давлатҳо чой ваш, мана мисол, дигар баъзе давлатҳоя бинед, кофе, кофе основном пеш бибурд. Голландия бинед, як гала чӣ, мисол, фермерство, мисол, гову, мана ин чизҳое бо, мана ин голландская роза, мана ҳамин, ҳами ҳамино наука, олим ин чизҳоя ихтироъ мекунад, деҳқон не. Деҳқон фақат ина баъд кор карда зиёд мекунад. Ин кора деҳқон намекунад, бачаҳо, ин кора олим месозад, баъд дасти лаборатория мебардорад, баъд дасти деҳқон ба метиҳад, баъд деҳқон ин кора пеш мебарад. Деҳқон ина масштабировать мекунад. Мана ин соҳаҳо ба кор кунед. Мана ҳамин соҳаҳо ба рафта, омӯхта, ҳами ҳамин дипломная работата кадумед, ки ҳамин куҷо мехонед, давлатҳои бегона мехонем, бародари азизам, ҷони ширинам, ҳамон дипломная работата ҳамин як ватанамо ба қуш карда кардан кор кун, аста аста мешавад. Ман MBA тамом кардам, вақте ки стратегический менеджмент тамом кардам, ҳамон бам дипломная работам ҳамин чизҳо ба сохтам. Ман чӣ хел финансовый системе, финансовый модели система дар Тоҷикистон, банковская система пеш бабурдан, бисёр чизҳо. Ҳамон дипломная работа, ҳамин корро ҳамин соҳао ба кунед, ҳам шумо ба фоидаш мерасад. Як рӯз на як рӯз ватанамо ба хизмат мекунед он, бачаҳо. Агар худатам накардӣ, ҳамон советҳои, маслиҳатҳое, ки метиҳӣ, як касб кардан метавад ва фоида мебиёрад халқи мо ба. Ин беҳтарин чизҳое, ки бояд ки ҳар як Донишҷӯ, ҳар як довталаби мардуми мо бояд кунад. Ин ҳаштум чизе, ки ман гуфтанӣ будам. Нуҳум чизе, ки бояд шумо кор кунед: студент бояд ки одновременно, ҳамин донишҷӯ, сета направление ба одновременно кор кардана ёд гиред. Ин чӣ гуфта ки сета направление? Якум, дониша максимум гирифтан, ки ман ин вақтата 24 соат ҳар рӯз омӯз, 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 хона, болои худат кор кун, як минут вақтата бекор нагузарон. Тӯй гардӣ, ин зан мегирифтааст, аз Кулоб равам Уретепа, то есть Истаравшан, а Истаравшан равам Ашт, а Ашт равам шаҳри Тӯз, вай ҳамкурсам зан мегирад. Ин гапота парту як тараф. Бетӯям тӯй авай мегузарад. Ту вақтата илмат бамон, вақтата илмат мон. Чиба ки зиндагит ки омад, рӯзу соаташ ки омад, ягон тиин ин гаштанот ту ба фоида намекунад, ягон тиин одамо омада расходҳои туя пулаша наметиҳад. А хотират набурор, ҳаме диққатата болои илму мухтам бамон. Дуюм коре ки кун: параллельно кор кун. Камакак вақти холигӣ дориме, параллельно кор кун, ки ҳамун соҳаи худат барафта кор кун, таҷриба гирӣ, таҷриба, таҷриба гирӣ, таҷриба. Мисол, технологҳои хуб шавед, равед, кор кунед цехҳои производство, параллельно таҷриба гиред. Даже практика ба наравед фақат вақти барои ҳамин диплом гирифтан. Практика гузаштӣ, ҳа, гузаштам, не, барои ҳунаромӯхтан равед, барои реальный таҷриба гирифтан параллельно кор кунед. Он параллельно кор кунед ҳамун ҷо. Вақте ки ҳамун ҷо ба кор кардед, ойлики камам тиан кор кунед, аста аста даромадтун метиҳад. Шумо ҳам студент хонданед, ҳамон кора карданед. Вақте ки мактаба тамом, то есть вуза тамом кардед, мактаби олия, шумо уже кадри таҷриба доред, шумо уже дастатон рост шудагӣ. Ҳамун ҷо ба устоз ёбед, дастатонро рост кунад. Ин нуҳум коре, ки бояд шумо кунед. Вақт эконом мешавад. Бисёр бачаҳо чӣ хел мекунад? 5 сол кор мехонад ё 7 сол, баъд аз вай мерад, бояд 3 сол, 5 соли дига стажировка мегузарад. Як ду маҳ ин корхона кор мекунад, кор кардан наметавад, пешаш мекунанд. Унҷи мерад, 3 маҳ кор мекунад, мутахассис нест, пешаш мекунанд, таҷрибаи корӣ надорад, кор намеёбад. Не ки вақте ки шумо параллельно студент будагитун ба кор кардеду, таҷрибаи корӣ гирифтеду, кора фаҳмидед, дастатон рост шуд, мактаба тамом кардед, уже шумо автоматом карьера ҳаст, автоматом таҷрибаи кори ай, фаҳмиш ай. Даҳум чизе, ки шумо бояд фаҳмед: студент бояд худаш худаша таъмин кунад. Студенте, ки худаш худаша таъмин намекунад, вай организованный одам не. Шумо ҳаракат кунед, ки то 20-солагитона якумин даромадатона созед. Ман чӣ гуфта гап? Ман анализ карда буромадам, ки одамое, ки то 20 сола, мисол, ман бачаҳо мепурсам: якумин пулата чанд сола будагит ба кор кардӣ, то есть первый свой деньги когда ты зарабатывал? Ман бисёр одамо мепурсам: якумин пулата чанд солагит ба даромад кардӣ, чанд солагит ба кор кардӣ? Ман якумин пулама намедонам, синфи як будам ё ду будам, ҳами хеле буд. Колхоз барафтам, картошка ҷамъ кардаму, вақте ки меҳнат мекардем, рӯзтоша ба колхоз ба ёрдам мекардем, як сатил, як сатил картошка медоданд колхозчиҳо. Ман ба ҳами як сатилчаи майда, фақирчи майда, ба сатил мегӯем мо, картошка додам. Ҳамин картошка овардам, ларок ба фурӯхтам, 80 копеек буд, ҳамин хеле ман ба дод. Ҳозир ман хотирам набуромадааст. Ҳавай овардам, додам, намедонам, акун аз бача гуфтам, дод ме ё ками хел. А ҳамон вақт сар карда доимо дасти ман ба пул буд, доимо, доимо пул буд ҳама вақт. Ин чӣ гуфтага гапи ман? Шумо, студент бояд худаш худаша таъмин кардан тод. То ман анализ карда буромадам, ки то 20-солагия одаме, ки худаш ақаллан пули аввалаша кор кардагӣ ҳаст, ҳамин одамо бисёраш ҳаёт ба муваффақ мешаду дастнигар намешавад, бепул намемонад. Шумо бояд ки студент худатон худатонро таъмин кунед. Ин гапи ман шӯхӣ не. Саволи ман шумо ба, саволи ман шумо, ман ҳамин ҳозир, агар шумо бинед, ки ман ҳамин якта бача ҳаст, як Жигули кӯҳна қатти гашта истодааст, ягон Жигулии кӯҳна қатти, не ки худаш харидагӣ, ягон Москвич кӯҳна худаш харид, студент. Не ки ман ин қабаташ ба як бачае ҳаст, ки ҷип қатти ҳай карда рафта истодааст, не ки падару модараш харидагӣ ай. А ҳамин дута одам кадомаш муваффақ? Ман муваффақ ҳисоб мекунам анамун бачае, ки ҳамун Жигули ё Москвичи кӯҳна қатӣ, не ки пули худаш қатӣ гирифтага. Чубаки вай уже уверенный ай, вай чубаки уже шарофати меҳнату худододагиш қатӣ кардагиай. Ана ин ба просто тӯҳфа гирифтагӣ. Майлаш, ин дигар бача ҷип қатиам гашта истода бошад, ки вай муваффақ не, вай меҳнати дасти худаш не. Фаҳмидед? Ин даҳум маслиҳате, ки ман шумо ба гуфтани ҳастам. 11-ум чизе, ки мегӯм, ин муроҷиати сахти ман ба тамоми довталабон, ба тамоми абутуриентоне, ки имсол шумо орзу доред, ки рафта ягон ҷо мактаби олӣ хонед. Падару модари шумо асобина аз қишлоқҳо, аз ноҳияҳо, аз районҳо. Ҳамин падару модари шумо мумкин ки гову молаша мефурӯшад, пули охиронаша дода шумоя студент мекунад, донишҷӯ мекунад. Орзу мекунад, ки шумо рафта мехонеду пагавая мехӯронед. Орзу мекунад, ки шумо меред мехонеду пагавая саришта мекунед дар сари калон солиш. Ҳамон пула мумкин ки аз ризқи, аз ҳисоби додару хоҳаратон эконом карда шумо барои мекунад ҳамин падару модар. Чунки вақте ки шумо дар қишлоқ зиндагӣ мекунед, наҳоя зиндагӣ мекунед, даже дар шаҳрам зиндагӣ мекунед, ҳеҷ ка пули зиёдатӣ нест, даромади зиёдатӣ нест ҳозир мардуми мо ба. Ҳамин пула шумо барои мекунанд, шумо бояд ки ҳамин пула агар ки шумо эҳтиёт накарда, сарфакорӣ карда, расход кунеду. Баъзеотон як сол, ду сол мехонед, мепартед. Ҳамиқа меҳнати падару модар кардагӣ барбод мерад. Баъзеотон нағз намехонед. Ҳамту номи хондан, фақат мӯи сар монда, либос пӯшид, либосҳои тоза каттача пӯшида гашта, ба дабдаба гап задан, телефонҳои крутой. Не, бачаҳо. Баъзеотон 2 сол, 3 сол мехонеду мепартед, Россия меред. Омада фақат пул қатти вай мегиред, зачётотон аю хаякун чӣ гум, шароит ҳамин хел будааст баъзеотон ба. Не ки мумкин не. Шумо ояндаатонро надуздед. Студенте ки ҳамин хел мекунад, донишманд, донишҷӯе ки ҳамин корро мекунад, вай ман дуз мегӯм, вай вор, дуз. Ояндаи худата худат дуздиданӣ. Оянда ҳаёти неке ки метонистӣ ки созӣ барои фарзандот, ту ҳавай аз фарзандот дуздиданӣ. Оянда ҳамон муваффақияте ки худат муваффақ шуда метоистӣ, ту ҳавай дуздида нест карда истодӣ. Ту худат барои бадбахт шуданат сабабгор шуда истодӣ. Ҳаёт ин причинаи ту ҳаёт не. Эй зиндагӣ пачақам кардай, эй зиндагӣ мана шикастай, эй зиндагӣ мана маҷбур карда. Не, ин беақлигарӣ ту. Зиндагӣ ҳама аз сараш гурзондагиай. Тамоми олимою одамое ки дар таърих мондагианд, ҳамаш аз сараш мушкилия гурзондагиай. Не ки ваё аз мақсадаш гаштагӣ нест. Фарқи ҳамоно аз баъзе ману шумо манамин. Ваё мақсадаш гаштагӣ не. Аз болои ҳунараш кор карда рафтагӣ. А бисёриҳо саҳлак агар мушкиле шуд, мепартод мактаби олия, мепартод, мерад то бозоршинию исусун. Бозоршиния кун параллельно, ҳунарат бошад параллельно кун, худат худата таъмин кун. Не ки, а хотира наброд. Хон. Хондан аҷоша ягон чи намегирад. Самый дорогооплачиваемый труд – это творческий труд, умственный труд. Тоҷикиш мегӯм, а ҳама даромади қиматтарин, а ҳама меҳнате ки қимат меистад дар дунё, ин қимат, ин меҳнати илмиай, меҳнати ҳунари ақлиай. Ҳунари дастакӣ пули бисёр намеистад. Мана мисол кори сиёҳ. Кори сиёҳ бо одам зиндагиша дига карда наметавонад. Барои ҳамон ягон вақт напартоед. Баъзе шумо мумкин ки мактабҳои олия партофта ҳозир куҷо ба Россия ё дигар ҷо ба кор кардаиста бошед. Гашта хонетон. Манам натонистам хондан соли 95-ум. Натонистам хондан соли 96-ум. Партофта рафтам, кор кардам, лекин баъд хондам. Ҳозир аст ман 8 дипломам ай. Бо хонда истодиам. Ҳозир бо орзу дорам ки бо наздикӣ ба он ҷо хонам. Чунки ягона роҳе ки одам ҳаёт ба месозад худаша ин илмай. Агар ҳаёт шумо ба шароит наметиҳад, шароити худатон созед. 12-ум чизе ки мехоҳам барои шумо гӯм, мақсади ҳаётитонро нависед. Мақсади ҳаётӣ доштан дар кор. Як мақсаде ки як ранги маяк, ранге ки ҳамин корабль мерад, ку маяк аз ҳо кунҷи он тарафи океан ба ҳамон маяк ба нигаҳ карда мерад, берега дида, шумо ба ҳам конечный маршрут буданаш дар кор. Ранги самолёт аз Москва паррад, медонад ки Нью-Йорк рафтанаш дар кор. Ҳаво ба ҳам ту гумроҳ бар ин намегардад ку самолёт. Инсонам ҳамин хел буданаш дар кор. Мақсади ҳаётӣ буданаш дар кор, ки шумо точно донед ки каком, куда вы стремитесь, куҷо ба шумо ҳаракат кард, кадом самт ба ҳаракат карданатон дар кор, кадом самт ба кирпич ба хишт ба хишт монда сохтанатон дар кор. Шумо ба мақсади ҳаётӣ буданаш дар кор. Мақсади ҳаётӣ набошад, пеш намеред. Ман орзу дорам ки як рӯз на як рӯз шумо мебинам дар ҳаёт, шумо мегӯед ки муаллим, шумо сабаби дигаргунии ҳаёти ман шудед. Як рӯз на як рӯз орзу дорам ки шумо мебинам ки шумо дар ватан як ободӣ карда истодед. Мо ҳама мо якҷоя шуда Ҷамъиятамо ба пеш бурда истодем, ки оянда фарзандҳомо азоб накашанд, оянда ҷияномо ё миллатамо сахт азоб накашад. Мана, нигоҳ кунед, агар ки мо ин корро накунем, чӣ хеле ки имрӯз азоб кашидан аз халқи мо, оянда фарзандҳои моам бо ҳамин азоба кашида мегардад. Ман умед дорам, ки ин суханҳои ман як чиз шумо баҳра гирифтед. Дар комментариҳо фикронатона нависед, дар комментариҳо нақшаҳотона нависед, чӣ чӣ омӯхтед, дар комментарий ин чизҳоам нависед. Баъд ҳамин чиза, агар ки шумо падару модар ҳастед, фарзандатон довталаб аст ё донишҷӯ ҳаст, роҳӣ кунед гӯш кунад. Агар ки шумо худатон донишҷӯ ҳастед, ёру рафиқатон ба роҳӣ кунед, ки гӯш кунад. Саломат бошед.